санаи 9 сентябри соли 1991 барои мардуми бо фарҳанги тоҷик рӯзи фаромӯшнопазир аст. маҳз 32 сол қабл дар ҳамин рӯз зинек ва фархунда ҷумҳурии Тоҷикистон иstiqлолияти комили худро ба даст овард. бахшида ба ин ҷашни миллӣ дар боғи фарҳангии фароғатӣ ба номи Садриддин Айнӣ намоиши маҳсулоти кишоварзӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва таомҳои миллии шаҳри Турсунзода ва ноҳияи шаҳри Нав баргузор гардид. намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокими давлатии шаҳри Душанбе ва меҳмононро дар даромадгоҳи боғи мазкур бо садои карнаю сурнай аҳли санъати ин шаҳрноҳия хушухотирмон истиқбол гирифтанд. кишоварзони шаҳри Турсунзода ба намоишгоҳи мазкур 16 намуди маҳсулотро ба миқдори 20 тонна пешниҳоди сокинони пойтахт намуданд. нархи маҳсулот нисбати бозор 50% арзон ва бо сифати хуб пешкаши аҳолии пойтахт гардонида шуд. дар кишти такрорӣ бошад имрӯзо кишоварзот 10670 гектар киш карданд. аз қабили шолӣ, лӯбиёгӣ ва сабзавот киш кардаги ҳастанд ки барои таъмин намудани бозори дохилӣ ва бозори шаҳри ва хориҷи кишвар сайру кӯшиш карда истодааст. инчунин дар даврони соҳибисолии мамлакат дар шаҳри Турсунзода ҳунару ҳунармандӣ рушду густариш ёфта, бахусус дузандагию бофандагӣ ва омӯзонидани ҳунари рассомӣ, навозандагию овозхонӣ ва дигар намудҳои санъат дар ин шаҳр ривоҷу равнақ ёфт. мо бахшида ба ин ҷашн аз шаҳри Турсунзода тамоми намудҳои санъати тасвирӣ, санъати амалӣ, санъати халқӣ ҳамаашро барои аҳолии пойтахт пешкаш намудаем. чӣ хеле ки дида истодетон инҷа ба асарҳои рассомӣ, асарҳои кулолгарӣ, асарҳои амалӣ, тоқи дӯзӣ, кашида дӯзӣ, ҳама намудҳои амалиро барои тамошои пешкаши аҳолии пойтахт намудаем. ҳамзамон дар ноҳияи шаҳри Нав дар баробари рушди соҳаи кишоварзӣ таи солҳои истиқлолии мамлакат ҳунарҳои мардумӣ ривоҷ ёфта, пухтан тайёр намудани хӯрокҳои гуногун ва ҳалвоҳои мухталифи болаззат аз нав эҳё гардида рӯ ба инкишофниҳод. тавре мушоҳида гардид кадбонҳои ноҳияи шаҳри Нав ва аҳли ҳунари шаҳри Турсунзода ҷашни истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо омодагӣ ҳамаҷониба истиқбол гирифта, шаҳрвандони шаҳри Душанбе ва меҳмононро бо дастоварду ҳунарҳои волояшон шоду хурсанд намуданд. хотиррасон менамоем ки намоиш дастовардҳои онҳо то санаи 15 сентябри соли равон идома меёбад.